دوستان عزیز، حالا ما قرار داریم در مغازه مال‌های تکنیکی بهترین. اینجا بهترین تجهیزات‌های تکنیکی از قبیل ماشین‌های جامه‌شویی، یخدان‌ها، تلویزورها، تلفن‌های موبیلی، کاندیسیونرها، چنگ‌کشک‌ها و بسیار دیگر مال‌های تکنیکی با نرخ‌های دسترس و صفت بلند برای شما پیشنهاد می‌گردند. برای باز هم دسترسی به مشتریان خود، مغازه مال‌های تکنیکی بهترین همه تجهیزات‌ها را به طور نقدی، غیر نقدی و نسیه پیشنهاد نموده، همزمان تخفیف‌ها و اقدام‌های گوناگون را در این دو ایام‌ها برگزار می‌نماید. بینندگان عزیز و ارجمند سلام. معیارهای قانون در تنظیم مناسبت‌های جمعیتی نقش کلیدی داشته. قانونشکنی بخصوص کرداری با جامعه خفناک، جنایت و جنایتکاری، آسایشتگی را خلالدار ساخته با مردم تنها ناراحتی می‌آورد. چند حادثه جنایتی را که کارمندان مقامات کارهای داخلی در هفته اخیر آشکار نمودند با شما منظور می‌نماییم. در استودیو با شما ما رخسار تولدزاده. متوجه باشید به سرخط برنامه امروزه. ошкор гардидани ҷинояти махсусан вазнин дар ноҳияи ҷайҳун, гумонбарони куштори аъзои як оила боздошт гардиданд. дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт ва ба ҳабси маъмурӣ ҷалб кардани ронандагони сархуш. ошкор гардидани ҷинояти дуздӣ дар ноҳияи Сино. ноболиғ аз бемасъулиятии волидайн истифода карда паси чамбараки автомошина нишаст. ин ва дигар хабару гузоришҳои ҷиноятӣ дар нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ. куштори барқасдонаи аъзоёни як оила ки дар ноҳияи ҷайҳун ба амал омада буд, аз тарафи кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ошкор гардида, гумонбарон, содиркунандагони ин ҷинояти махсусан вазнин дастгир карда шуданд. ҷинояти одамкуширо ду нафар сокинони ноҳияи мазкур ҳамдиҳаи ҷабрдидагон дар заминаи хусумату бадбинӣ содир карда, барои рӯйпӯш кардани ҷинояти содирнамудаашон хонаро оташ заданд. нусратулло маҳмадзода оиди ин ҷинояти мудҳиш гузориш омода кардааст. ин наворҳои ҳузнангез, парешонии ҷиҳози нимсӯхтаи як хонавода, девору атрофи оғуштаи хун изи ягон ҳодисаи ногаҳонии табиӣ ё таркиши дастгоҳи газие нест, балки амали ноҷавонмардона, бераҳмона ва бадтиннатию разилонаи гумонбарони ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ аст. сокинони деҳаи меҳнатобод, ҷамоати деҳоти қумсангири ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатлон чун рӯзҳои гузашта рӯзгори маъмулӣ доштанд, вале шаби 11 ба 12 июни соли 2021 дар суроғаи мазкур аз ҷониби шахсони номаълум ҷинояти махсусан вазнине содир гардид. дуд ва бӯи хосе ки аз макони ҷиноят ба атроф паҳн мегардид, бо худ аз таҳшату фоҷиа дарак медод. наздикону ҳамсоягон ҳангоми ворид шудан ба манзили зисти оилаи Маҳмадово 4 аъзои хонаводаро кушта ва ҳамсари соҳибхонаро дар ҳолати вазнин пайдо намуданд. шаҳрванд Маҳмадов Аҳлиддин бо 3 тан фарзандони ноболиғи худ, Саломатхони 14 сола, Саодати 13 сола ва Аминҷони 8 сола бо як бераҳмии махсус бо истифода аз олатҳои буранда ба ҳалокат расонида шуда, модари хонавода шаҳрванд Латофат Азизова бо таъсири ҷароҳатҳои вазнин миёни хонаи хуноғӯшта беёд мехобид. хабари содир шудани чунин як ҷиноят бо талафоти зиёди ҷониб фазои хабарии ҷомеаро фаро гирифт. омӯзиш ва таҳқиқи макони ҷиноят донишу маҳорати баланди криминалистию оперативиро талаб мекард. гурӯҳи оперативии тафтишотӣ аз ҳисоби кормандони бо таҷрибаи вазорати корҳои дохилӣ вобаста ба кушодани ҷинояти махсусан вазнин сафарбар гардиданд. ҳар гуна овоза ва тахмину гумонҳо вобаста ба содиршавии ҷиноят байни мардум зиёд буданд. аз ҷумла гумон мерафт ки шояд гумонбарони ин ҷинояти мудҳиш амали дасти гурӯҳҳои террористие бошад ки аз он сӯи марз омада вазъи осоиштаи кишвари моро халалдор карданиянд. вале мавқеи ҷамъиятӣ, фаъолияти касбии ҷабрдида ва оилаи ӯ ба чунин хулоса ҳеҷ мантиқеро пайдо намекард. пас аз содир кардани ҷиноят, гумонбарон хонаро оташ зада, гумон доштанд ки оташ изи ҷиноят ҷасади соҳибхона ва фарзандонашро сӯзонида, аз кирдори ҷиноятии онҳо нақши боқӣ нахоҳад монд. вале чунин нашуд. новбаста аз овоза ва тахминҳои гуногун, тафтишот аз рӯи методу усулҳои оперативӣ идома меёфт.
гарчанде маълумот ва чорабинҳои оперативӣ шахсияти гумонбарони ҷиноятро муайян карда онҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доштанд, вале далелҳои боэътимоди дигари оперативӣ ба монанди шоҳиди ҷиноят, шинохти иштирокчиён ё худ содиркунандагони ҷиноят, пайдо кардани олатҳои дар ҷиноят истифодашуда ҳамчун далели шайъӣ муҳим буд. вазъи саломатии шаҳрванд Латофат Азизова, ягона шоҳиди бевоситаи ҷиноят, модаре ки 3 фарзанд ва шавҳарашро гумонбарон бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонида буданд, рӯз то рӯз беҳтар мегардид. нишондод ва шоҳидии Азизова ба тафтиши ҷиноят, ки наздик ба 2 моҳ идома дошт, самараи дилхоҳи оперативӣ дод. аз рӯи муқоисаи акс ва рӯбарӯ намудани шахсияти гумонбарон ҷабрдида Латофат Азизова ҳар кадоми гумонбарони марги шавҳару фарзандони худро шинохта тасдиқ кард. Азизова Латофат Насриддинов Қиёмиддинро интихоб нишон бо ишора карда қайд кард, ки ҳамин шахс ба савол бо ҷавоб дод, ки ҳамин шахс ворид шудааст. акнун дигар ҳама гуна тахмину гумон ва овозаҳо вобаста ба содир шудани ин ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ ботил баромад. кормандони оперативии вазорати корҳои дохилӣ бо далелҳои раднашаванда исбот намуданд, ки гумонбарони ҷиноят шаҳрвандон Насриддинов Қиёмиддин Давлатиярович, соли таваллудаш 1984, сокини деҳаи Суғдиён ва Ҳайбуллоев Маҳмадғайюр Абубакрович, соли таваллудаш 1988, сокини деҳаи Орзу, ҷамоати деҳоти Қумсангири ноҳияи Ҷайҳун буданд. Ҳабибов Маҳмадғайюр рафиқам ба ман гуфт, ки мақсад амин Аҳмадов аҳлин ба оилаи то мақсад мегардад. аз шогираш оилаи ҳамон мақсад ба қатл расонид. қатли Ҳабибов Маҳмадғайюр. вақте оилам хонаи хуштоманам рафт, амн рӯзе ҳодиса мешавад, амн рӯз хонаи хуштоманам рафт. баъд дар шом манам рафтам хонаи хуштоманам. ҳамонҷо қатӣ оилам мақсад ҷанҷол мушид. баъд рафта аҳалдина файрод кардем, ҳамонҷо разбор кардем, ҷанҷол кардем. баъд аҳалдина оилаш кашид буд, оилаи ман хонашо рафт, баъд ман хона омадам, хонаи хуштоманам. соат 2 шаб хистем, лоқомо пӯшидам. қатъиам Ҳабибов Маҳмадғайюр 2 тавара гирифтад. соати 2 шаб хонаи аҳалдин рафтем. даромада якумаму хонаяму аҳалдин даромада аҳалдина ба занашад як бачаш задем. баъд аз уҷа баромада диемги хонанда гулакӯи гариша задем. шаларкара баъд шапида дар гирундем хонаора. баъд ба ҳамроҳи Насриддинов Қиёмиддин ҳамин ҳолати кора хай содир кардагим рафтем. 3 рӯз пешакӣ маслиҳат карда бад худаш бо шабу хурдагӣ будем. хонаш рафтем, хонаш таваррурро гирифтем, рафтем ҳамн хона дар ман мардака зад, ман ҳамн занака задам. ва ӯ хона дар тамом кардем. наи хонаи дигари кӯдаки ӯ якум шай зад, дуюмша ман задам, сеюмша ӯ худаш зад. ва ҳамин қатӣ бур омадем бари рушд дар занакам дазадем, дар бари рушд дадам. ва гаштем омадем пирамои тавар мамара шуштем, дар ҳамн лави дайро тоза кардем, овардем хонаш. дар ҳамон хонаш ӯ гирифт гуфт, ки бар партошу гуфт, гирифтем ҳамн қатӣ омад дар ҳамн лави ғораш, дар дини ғор дангалош кардем. гашт гуфт, ки иҷа мустр мепартоям. гуфт тай мустр мешавам, меравам. гуфт دیگه همه قطعی خونه شد. من گشتم خونم رفتم. рафти тафтишот ошкор сохт, ки гумонбарон Қиёмиддин Насриддинов ва Маҳмадғайюр Ҳайбуллоев моҳи апрели соли равон барои содир кардани ҷинояти дуздӣ дастгир шуда, нисбаташон ҷазо дар шакли ҷарима таъин шуда, дар ҳолати рецидивӣ боз чунин ҷинояти махсусан вазнинро содир карданд. кушодашавии ҷиноят, нишондоди раднашавандаи гумонбарон оиди ҷинояти содиркардаашон ва пайдо намудани далелҳои шайъии ҷиноят на танҳо натиҷаи фаъолияти оперативӣ маҳсуб меёбад, балки аз мафкураи аҳолии осоишта ҳар гуна овозаҳои хатарноки таҳдидоварро пок месозад.
وابسته به جنایت مذکور نسبت گمانبران در پروکراتورای ولایت ختلون با ماده 104 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. با اعتماد و باوری اظهار می‌نماییم که واقعا هم امروز دانش و ملکه کسبی کارمندان میلیسیا به طلبات در جوابگو بوده کشادن چنین یک جنایت سربسته و مخصوصا وزنین که در حالت پنهانی صادر گردیده بود دلیل مهارت بلند اپراتیوی داشتن میلیسیای تاجیک است.